Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллаҳи роббил оламин. Вассалоту вассаламу ало расулиҳил карим ва ала олиҳи ва асҳобиҳи ва азвоҷиҳи ва атбоиҳи ила явмиддин. Бародарони хеле азизу гиромӣ, мувофиқи ваъдае ки карда будем, ки имрӯз рӯзи сешанбе соати 9 ман ба суолҳое ки шумо ирсол намудед ҷавоб гардонам. Алҳамдулиллоҳи роббил оламин, ки Худои меҳрубон ин соатро барои мо Худои меҳрубон муваффақ гардонид ва дар ҳамон соат шукри Аллоҳи меҳрубон мекунам, ки қарор дорам ва дар давоми ин чанд рӯзе суолҳои хеле зиёде бар ман ирсол шуд. Иншоаллоҳ ҳадалимкон ҳаракат мекунам, ки то чӣ андоза ё то чӣ вақтеро ки инҷа сарф мешавад ба суолҳои шумо иншоаллоҳ посух гардонам. Пеш аз суолҳои шуморо ҷавоб додан ва хондан, бародарони азиз ва гиромӣ, ба ҳамагони мо шумо маълум аст, ки як чанд рӯз баъд Худо хоҳад моҳи мубораки Рамазон дохил мешавад ва иншоаллоҳ дуо мекунем, ки Худои меҳрубон рӯза доштани ин моҳи муборакро барои якояки мо шумо тавфиқашро ато кунад. Дар ин як моҳи муборак Аллоҳи меҳрубон барои мо вақти хуш, барои мо тани сиҳат насиб гардонад, то ки ин як моҳи муборака мо рӯза бидорем, аз савобу аз фазилату аз хайру баракоти ин моҳ бархурдор шавем ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд ин хоҳишоте ки дорем, ин талаботе ки дорем барои рӯза доштани ин моҳ, Аллоҳ барои ҳам бародарони мо, ки дар Тоҷикистони азизмон ҳастанд ва чӣ дар беруни аз Тоҷикистон ҳастанд, Худо ҳамагони шуморо ҳам тани сиҳат диҳад, вақти хуш насиб кунад, имкониятиро Худо фароҳам гардонад, ки шумо ин моҳи муборака рӯзаша дошта тавонед. Бародарони азиз ва гиромӣ, ҳадисеро мехоҳам ба самъи шумо расонам, то инам барои як майли шумо, бо муҳаббати шумо, ихлоси шумо ба сӯи ин моҳи муборак боз зиёд гардад. Ин қадар тарғиботҳо, ин қадар ташвиқотҳои зиёде ки барои ин моҳи муборак аст, бародарои азиз, аз ин оятҳои Қуръон, аз ин ҳадисҳои паямбар бармеояд, ки ҳақиқатан ин моҳра агар мо рӯза надорем ё ин моҳра агар мо беаҳамиятӣ кунем, аз рӯзаи ин моҳ, бародарои азиз, рӯза нагирем, ҳақиқатан мо бисёр як гӯем савобера, як аҷрера, бисёр як аҷри бузургеро мо аз даст додагием. Зин лиҳоз меоем ба сари ҳадисе, ки ман мехоҳам аз фазилати ин моҳ барои мо баён кунад, ҳамагон гӯш андозем. Ҳадис, бародарони азиз ва гиромӣ, ҳадиси муттафақун алай, ҳам ҷаноби имом Бухорӣ, ҳам ҷаноби имом Муслим бо ровии ин ҳадис ҳазрати имом Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу меорад, ки ҳадиса гӯем ҳадиси қудсӣ мегӯянд. ки паямбармон гуфт ва гуфт Аллоҳи Зулҷалол. Аллоҳи Зулҷалол чӣ гуфтанд? Гуфтанд: куллу амали ибни одама лаҳу илла сиём фаиннаҳу ли ва ана аҷзи биҳи. Аллоҳи меҳрубон гуфта будааст, ки ҳақиқатан моҳи Рамазон ё рӯзаи моҳи Рамазон, рӯза доштанашро бандагони ман ба хотири ман рӯза мегиранд ва ин моҳ, савоби ин моҳро додан, подоши ин рӯзадорҳоро доданам, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, ин аз ҷониби ман аст. Мурод аз ин сухане ки ман хондам, бародарони азиз, ин аст, ки бисёре аз амалҳои мо вақте анҷом метиҳем, 10 савоб дорад, мақсад бо бештар аз ин дорад, то 700 савоб дорад. Лекин Аллоҳи меҳрубон савоби рӯзара пӯшида нигаҳ медорад. Мега: ва ана аҷзи биҳи, савоби рӯзадора ман медиҳам, яъне подоши ӯра, аҷри ӯра ман медонам ва ҷуз ман ҳеҷ кас мақсад аз ин огаҳӣ надорад. Аз ин сухан бармеояд, бародарони азиз, ки хеле ва хеле ин рӯза аҷр ва подоши бузурге дорад, ки Худои меҳрубон ҳатто адади ӯра пӯшида нигаҳ дошт, ки ба ҷуз зоти ман касе намедонад. Аз ин лиҳоз маълум аст, ки Аллоҳи меҳрубон ҳам бандагони рӯзадорро дӯст медорад ва ҳам ин моҳи муборакро дӯст медорад. Дар давом паямбари нозанинмон гуфтанд, ки Худои меҳрубон гуфта будааст, ки вассиёму ҷуннатун. Шумо медонед, ки моҳи Рамазон ба хотире ки ин қадар аҷру подошу маҳбубият ба сӯи Худо дорад, ин моҳра боз ҷунна хонданд. Ҷунна ба маънои, бародари азиз, сипар. Вақте инсон дар бар сипар дошта бошад, вая нигаҳдоранда ҳаст. Яъне ҳаминам сипар дар инҷа ба маъное ки шуморо моҳи мубораки Рамазон нигаҳ медорад аз азоби дардноки оташи ҷаҳаннам. Дар давом ҳадис паямбармон гуфтанд: фаиза кана явму савми аҳадикум фала ярфус вала ясхаб. Бародароне ки рӯза медорен, хуб дар ҳамин масъала аҳамиятие. Худои меҳрубон фармуда будааст, ки шахси рӯзадор ҳеҷ гоҳ бояд дар забонаш сухани дурӯғ, сухани беҳуда, сухани молояънӣ, ғайбат, ҳақорат бояд дар забони рӯзадор набошад. Бародарони азиз, шумо бинед, ки вақте ин сухана Аллоҳи меҳрубон меорад, мақсад ин аст, ки мо ҳадиси дигарам дорем, ҳадиси дигаре ҳам дорем, ки ҷаноби имом Абу Ҳурайра, ки имом Бухорӣ дар китоби саҳиҳ худаш меорад, мегӯяд: ман лам ядаъ қавла зур валъамала биҳ фалайса лиллаҳи ҳоҷатун фи ан ядаъа таомаҳу ва шаробаҳу. Ҳар касе ки агар дар моҳи мубораки Рамазон дурӯғ гуфтана қатъ накунад, ғайбат кардана қатъ накунад, ҳақорат кардана қатъ накунад, бар нисбати як бародараш туҳмату гумонҳои бада тарк накунад, Аллоҳи меҳрубон гуфта будааст, ки дигар барои ман ҳоҷат нест, ки ту хо таом мехӯрӣ, хо мақсад аз нӯшобаҳо менӯшӣ, дигар ихтиёр дар дасти худат. Яъне он подошу савоберо ки ман хостам бар ту тиям, сад афсӯс, ки ту бо ин рафторҳову кирдорҳои бисёр зишту нодурусту ту мақсад он савобҳоро ва он аҷрҳоро аз даст додӣ. Ҳатто ҳадисе ҳам дорем, ки ассавму ҷуннатун мо лам яхруқҳо. Рӯза сипар аст, модоме ки шумо ин сипарро нашиканед. Яъне маънош ин аст, ки шикастанаш анамин роҳи нодуруста дар моҳи Рамазон интихоб кардан, Ва дар ин моҳи Рамазон дурӯғ гуфтан, дар ин моҳи Рамазон бераҳмию беинсофӣ кардан, ин шоистаи одами рӯзадор нест, бародарони азиз. Аз ин лиҳоз ин шартҳоро ҳам дар дохили ҳадис паямбари нозанин гӯшзад мондорад, ки мабодое ба ин корҳо даст назанед, ки шумо аз ин бисёр подоши бузург, бародарои азиз ва гиромӣ, маҳрум мешин. Ҳатто бин, дар давоми ҳадис мегӯяд: фаин собаҳу аҳадун ав қоталаҳу фаляқул инни соим, инни соим. Ҳатто чӣ қадар оддӣ ва сода мегӯяд: агар як нафаре шуморо ҳақорат кунад, ҳатто шуморо иродаи куштан дошта бошад, шумо дар ивазаш, бародари азиз, мегӯяд, ҳеҷ гоҳ ҳақорат накунед, балки ҷавоби ту бар ӯ одам ин бошад: инни соим, ман рӯзадор ҳастам. Бародарони азиз ва гиромӣ, иншоаллоҳ фикр мекунам, ки ин суханҳоеро, ки аз ҳадиси қудсӣ барои шумо баён дорам, иншоаллоҳ шумо инро дарк мекунед ва дар ин моҳи мубораки Рамазон ҳеҷ гоҳ мақсад ба ин беаҳамиятӣ роҳ наметиҳед. Алалхусус бародароне, ки дар ин моҳи муборак шумо мақсад дар бозорҳову дар мағозаҳо нишастаед. Ин моҳра ман аз ҳамун ибтидоҳо доим гӯшзад мекардум мардума, боз мегӯм, ки дар ин моҳ ҳаракат кунед, ки шумо дунболи фоидаҳои молитон нагардед. Шумо ҳаракат кунед, ки аз ҳамун моли овардагит зиён набинӣ, яъне ҳамун мақсад молеро, ки ба чанд маблағе овардӣ, ҳамун маблағта агар ба дастат оварда тавонӣ, дигарашро, бародарез, ба хотири моҳи муборак, ки ин савобҳое, ки дар пеш дорӣ, инро мақсад пеши рӯ биёру аз фоидаҳо пас бигард, дасти мардума бигир, дар ин моҳи муборак мардума ёрдам ку, кӯмак ку. Иншоаллоҳ, бародарони азиз ва гиромӣ, Худованд ба туфайли ин моҳи муборак бо чанд каратае дар моҳҳои дигар Аллоҳи меҳрубон барои шумо ҳам молтон метаҳад ва ҳам аз савоби ин моҳ бархурдор мешавед. Шумо агар ин моҳро фурсат донену гӯен, аки ин моҳ моҳи ғаниматаю, ма дар ҳамин моҳ гармии савдомаю, мақсад и ҳолатҳо айдаст мераванд, мардум маҷбуре, ки ягон чизе хараву, вале ман аз ҳамин ҷа фоидае ба даст биёрам. Бародари азиз, ҳақиқатан ту фоида ба даст меёрӣ, ту маблағҳоро ба даст меёрӣ, ту аз ӯ маблағҳо мақсадҳо бале захира мекунӣ, вале он чизе, ки хеле муҳим аст, бародари азиз ва гиромӣ, вая аз даст метиҳӣ. Шояд, бародарои азиз, дар ин моҳи муборак вақте ки ту мисол ба бераҳмиву беинсофиву дунболи мақсад ба даст овардани фоидаи зиёд агар ҳаракат кунӣ, шояд як нафаре гӯяд, ки Худо баракат тагирад, ё э инсон, моҳи Рамазона як раҳме намекунӣ. Ҳамин сухани ин мумкин, бародари азиз, дар ҳамун тиҷорати ту, дар моли ту, дар ҳаёти ту ягон зиёнеро албатта бар болои ту биёрад. Ира ман аз барои ҳамчун бародари мусалмон, ҳамчун як хайрхоҳи шумо, бародарои азиз ва гиромӣ, барои шумо мақсад расонидистам. Давоми ҳадиси паямбармона гӯш мекунем. Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки валлази нафсу Муҳаммад бияди, қасам хӯрдан ҳазрат, қасам бар он Худое, ки ҳастиву нестим ҳама дар назди Аллоҳ аст, иззату хорим ҳама дар назди Аллоҳ аст, қасам бар он Аллоҳи меҳрубон. Чӣ мегӯяд дар давоми қасам? Лахулуфу фами соим атябу индаллоҳи мин рихил миск. Мегӯяд, ҳамун бӯе, ки дар даҳани рӯзадор ҳаст, албатта одам аз саҳар то бега чизе нахӯрд, ҳатман даҳони ӯ бӯй мекунад. Вақте мегӯяд, бин, Худои меҳрубон мегӯяд, ҳамон бӯе, ки дар даҳани рӯзадор ҳаст, вай ба сӯи ман, Аллоҳ мегӯяд, маҳбубтар аст аз беҳтарин мушк, аз беҳтарин ҳамун духиҳое, ки дар рӯи олам арзишҳои беҳад баланд доранд, аз онҳо даҳам дида бӯи даҳани рӯзадор барои ман хуш аст. Оли ман имшаб нигоҳ кардам, Як ахборро мехондум, яке аз ҳамон духиҳои 10 духие ки дар рӯи олам гӯем дар мадди аввал меистанд, ки духиҳои бениҳоят қимат, яке аз онҳоро ки истеҳсолш дар Дубай будааст, бо ҳамкории бисёр мутахассисои ҳамин парфюмерия, ки аз Франсия, аз Швейтсария, аз Италия ҳамагӣ духие сохтанд, ки дар шишае ки бисёр шишаам шишаи гаронбаҳо будааст, ки аз бриллиант сохта шудааст ва дар дохилаш 3 литр гӯем ҳамон духие ки ба номи шумух, ки аслан ин калима калимаи арабист, асли решаш ҳамун шомих аст, яъне ҳар чизе ки баланд бошад ё кӯҳҳои баланда шомих мегӯяд. Ана ҳамин духи бигем ки ҳамин шумух ки арзишаша мегӯяд 1 295 000 доллар будааст. Бародарои азиз, ман гуфта метавонам, ки Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, аз бӯи ҳамун даҳам назди ман бӯи ҳамун даҳони рӯзадор маҳбуб аст. Дар охир Аллоҳи меҳрубон чӣ гуфт? Гуфт: للصائم فرحتان. Одами рӯзадор ду хурсандӣ дорад, барои ӯ ду хурсандӣ ато кардам. Хоб, бин ки яке: إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. Якум хурсандие ки бар ӯ додам, ҳар гоҳе ки агар ҳамун лаҳзаи рӯза кушодан наздик шудан гирад, як дақиқаву 2 дақиқае ки мондан мегирад, мега рӯзадор то чанде дар дилаш як хурсандие пайдо мешавад, ки алҳол аз таом мақсад тановул мекунам. Дуюм хурсандиш, гуфт Аллоҳи меҳрубон, ҳар гоҳе ки ӯра дохили ҷаннат кардум, аз назари худум, аз раҳмати худум ман рӯзадора хушнуд мегардонам. Бародарони азиз ва гиромӣ, инҷа матни ҳадис ба анҷом мерасад ва иншоаллоҳ, гуфти ҳамон азизои Худо, ки як нукта бас аст, агар шуъур аст, варна чу чароғ пеши кур аст. Зин лиҳоз ман иншоаллоҳ гумонам ҳамин аст, ки он чизеро ки ман мухтасаранам ки баён карда бошам, барои одами аҳли фаҳм, Худо хоҳад, ин қабул аст. Ана ман гӯшкунандаҳои ин навора аз зумраи касоне медонам, ки онҳо иншоаллоҳ аз зумраи нафарҳои аҳли фаҳманд, аҳли тавфиқанд, аҳли муҳаббатанд. Агар ман медонистам, ки ин дар ҷои мисол қарор дорум, ки ҳеҷ кас мисол ба ин сухан, ба ин ҳадис ва ба ин даъват аҳамият наметиҳад, ман ҳеҷ гоҳ, бародари азиз, ин ҳадисро аз ибтидо то охира намехондам. Зеро азизои Худо мегӯянд: пеши ноаҳлон чӣ ҳосил зикри пурдонӣ камол, донаи гавҳар чӣ резӣ мурғи арзанхорро. Камоли Хуҷандӣ мегуфт, бибинед: пеши ноаҳлон чӣ ҳосил зикри пурдонӣ камол. Агар бубинӣ, ки ҳамон мардумай, ҳамон нишастагонай, ҳамон қавмай, вақте ки дар сухани ту аҳамият наметиҳанд, мегӯяд, ино бо киҳо ҳам монанданд? Пеши ноаҳлон чӣ ҳосил зикри пурдонӣ камол, донаи гавҳар чӣ резӣ мурғи арзанхорро. Мурғе ки арзан мехӯрад, барои ӯ додани гавҳар, яъне ин, бародари азиз, ғайри имкон аст. Агар имрӯз бародарои мо ин сухани моро шуниданд, баъди ин боз ҳамун кирдорҳову ҳамун зиштгӯиҳову ҳамун суханҳои қабеҳшон давом додан ки гирифт, гуфти хоҷа ҳамун Камоли Хуҷандӣ, инҳо ҳамон мурғҳое буданд, ки ин дурҳо дар пеши онҳо ҳайф шудааст. Меоем, бародарои азиз, ба сари суолҳое ки дар мо кардем. Иншоаллоҳ, ман ин суолҳоро ба шумо мехонам ва ҷавобҳоша мегардонам. Баъзе аз хоҳарҳо аз мо суол карданд, ки ҳамин як моҳи муборака имкон дорад, ки мо баъзе таблеткаҳо ҳаст, ки вая истеъмол мекунем, дар ҳамин як моҳи муборак ҳамон бемории занонада, яъне ҳайз мегӯянд, дар ҳамон беморӣ мо мубтало намешем ва ҳамин як моҳи муборака мақсад ба пуррагӣ рӯза мегирем. Бале, хоҳарои азиз, ина соҳибои китоб, донишмандҳо иҷозат метиҳанд, ба шарте ки агар бар саломатии шумо зиён наёрад. Агар дар саломатӣ зиён надошта бошад, ки шумо ира худтон медонед, ин ҳолатда истифода бурдани аз ҳамон таблеткаҳо барои манъи ҳамон, яъне гӯем ки нашудани ҳамон бемории занона, иншоаллоҳ ҳеҷ боке надорад. Баъзеҳо савол карданд, ки аку инҷа саволҳо зиёд буданд, хоҳаро, бародаро, саволҳои такрорӣ ҳам ҳастанд. Аз ин лиҳоз баъзеҳо гуфтанд, ки агар дар ин моҳи муборак моҳо обозӣ кунем, обозӣ фарқ надорад, хоҳ дар дохили хона бошад, хоҳ дар ҳамомҳо бошад, хоҳ дар ҳавзҳо бошад, хоҳ дар дарёҳо бошад, ҳама ҷо барои одами рӯзадор албатта мақсад иҷозат аст. Фақат эҳтиёт кунем, ки аз роҳҳои мақсад даҳон, аз роҳҳои бинӣ мақсад ё аз роҳҳои гӯш, яъне об ба ҳалқи шумо дохил нашавад. Ва ило агар ин эҳтиёта шумо карда тонед, ҳеҷ боке надорад обозӣ кардани шумо. Дигар нафарҳои савол карданд, ки дар моҳи Рамазон моҳо мақсад беморем ва агар мақсад укол истифода барем, иҷозат ҳаст ё на? Аслан бародарони азиз ва хоҳарои меҳрубон, ҳар касе беморие дорад, ки ба сабаби рӯза гирифтан агар бемориш авҷ бигирад, шариат, ислом иҷозат доданд, ки ин одам ҳаққи рӯзаро хӯрдан дорад. Вақте ки Худои меҳрубон агар бемориро аз ӯ гирифт, танаш ки сиҳат шуд, баъд ҳамин рӯзаҳоеро ки дар ҳолати беморӣ хӯрда буд, ҳаминҳоро қазо мегирад. Зин лиҳоз шумо мақсад дар ҷони худтон ҷабр накунед. Бисёр аз навъҳои бемориҳое ки чӣ бемориҳои қанданд, чӣ бемориҳои мақсад меъдаанд, чӣ бемориҳои рӯда ҳастанд, ки инҳо мақсад гирифтан барои инҳо бисёр мушкилот эҷод мекунад. Зин лиҳоз барои шумо шариат ин ҳуқуқу ин иҷозата додааст. Фақат шумоҳо мақсад ина риоя кунед. Вале баъзе бемориҳое ҳаст, ки мақсад на чандон дар ӯ мушкилот эҷод мекунад, инҳо агар бигиранд иҷозат аст. Ва истифодаи укол, хоҳару бародарои азиз, иҷозат аст. Ин укол хоҳ дар мушак бошад, хоҳ дар пӯст бошад, хоҳ дар гӯшт бошад, ҳатто дар ҳамин вена ҳам ки бошад, фақат эҳтиёт аз ҳамон уколҳое ки қувватдиҳандаанд. Мақсад дар организми одам вақте қувват мебахшад, мисли ҳамин глюкозаворӣ, аз ҳаминаш эҳтиёт кунед. Дигар ҳар уколе ки шумо мисол мегзаронед, хоҳ барои табобати дандонотон бошад, хоҳ барои мисол паст кардани таб бошад, ё барои мисол поён бурдани фишори хун бошад, ҳар уколҳое ки бошад, фақат қувватдиҳанда набошанд, ҳеҷ боке надорад. Иҷозат аст ки шумо аз инҳо мақсад истифода баред. Хоб, нафаре гуфтанд, ки агар ман саҳван рӯзаро мехӯрам, аз ёдаш мебарояду хо мехӯрад, хо менӯшад, хо ҳатто бо занаш ҳамхобагӣ мекунад, баъдан мефаҳмад, ки вай рӯзадор аст. Ин ҳолат дар рӯзаи шумо боқист, шумо давоми рӯза ҳам рӯза бидоред. Яъне рӯзаи шумо аз ин ҳолат шикастагӣ нест, зеро ки инҳо қасда нашуданд, ҳама инҳо саҳван ё ба фаромӯштӣ шудагианд. Ё дар ҳолате ки бародаро савол карданд, ки мақсад мо саҳар саҳархӯрака мекунему баъди саҳархӯрак хоб мекунем, ҳамин ҳолатда ё дар байни рӯз мо эҳтиломӣ мешем, ки мардуми мо мегӯянд ана шайтон мақсад фандш кард гуфтагӣ, бо ин истилоҳ бештар мардум истифода мекунанд. Вақте хестен ин ҳолатам ки бошад, бародаро, хоҳарои азиз, рӯзаи шумо боқӣ ҳаст, шумо рафта ғусли ҷанобатто накунен, ин ба рӯзаи шумо ягон зиёне надорад. Дар моҳи Рамазон суол карданд, ки агар ҳиҷомат кунем, ҳиҷомат ба ҳама аллакай маъруфу машҳур аст. Хоб, ва ҳамчунон хунсупорӣ ҳаст, ки имрӯз дар мисол ҷумҳурии мо ҳам ё дар куҷое ки шумо қарор дошта бошед, Бародаро мисол 300 грамм ва 400 грамм хун месупоранд, то ки он хун бо барои ягон бародарои дигар ё хоҳарои дигар як ёрдам мешавад. Ҳиҷомату хунсупорӣ ба рӯзаи шумо зиён надорад. Дар Рамазон паямбари нозанинмонам ҳиҷома мекарданд, барои ҳамин ягон боке надорад. Дигар суоле кардан, гуфтанд ки агар мо дар ҳолати рӯзадор будему яке ба бемории занона мубтало шудем, мақсад нисфи рӯз рӯзадор буд, яке аз нисфи рӯз ӯ тараф мисол ба ҳамун бемории занонаш мубтало шид, оё ҳамин метавонад ки рӯзаро давом диҳад? Не, инҳо наметавонанд. Вақте дар ҳолати ҳайз ё дар ҳолати нифос агар касе рӯза ҳам ки гирад, рӯзаш ҳисоб намехӯрад. Шумо ки сиҳат шуден, намозҳо то назди Аллоҳи меҳрубон бахшида шудааст. Агар 3 рӯз, камтарини бемории занона 3 рӯз аст, аксараш 10 рӯз аст. Аз 10 рӯз зиёд агар яке хун омад, ӯро дар шариат истиҳоза мегӯянд. Дигар дар ӯ ҳолат ӯ узре ҳаст ё беморӣ ҳаст ки дар дохили шумо аст, шумо дар ӯ сурат рӯза дошта метавонед. Вале дар ин давоми аз 3 то 10 рӯза шумо рӯза нагиред, ки ҳам гунаҳгор мешин, ҳам рӯзаҳотон ҳисоб намехӯрад. Вале баъди сиҳат шудан шумо ин рӯзаҳоро дар ғайри моҳи Рамазон қазо медоред, вале намозҳотон аз гардантон соқит аст. Саволи дигаре ки омаданд, гуфтанд дар чашм дору чакондан. Дар чашм дору чакондан, бародару хоҳарои азиз, рӯзаро намешиканад. Ира мақсад ҳам монанди сурма гуфтанд. Агар ҳар касе ки дар ин моҳи муборак сурма мекунад, оли сурма аслан суннати паямбармон аст. Паямбармонам дар чашмош сурма мекарданд ва хоҳарои мо, бародарои мо вақте ки сурма мекунанд, яъне он сурмаеро ки занҳо дар чашмошон мемонанд, ки аз зоҳир аз берунам намоён аст, ин тариқ барои мардҳо нест. Сурмае ки мардҳо мекунанд, аз дохили мақсад ҳамон пилкҳои чашм сурма мекунанд, он барои ҳамон ҳатто пилки чашмам вай мақсад давоиам ҳаст. Аз ин лиҳоз яъне ана ҳар касе ки дору мечаконад, мегӯяд мисли ҳамун аст. Ҳатто агар ҳамун сурмое ки мо дар даруни чашм мемолемаш, ҳатто даҳанмона агар рангш ба даҳанмонам ки биёяд, вай рӯзаи моро намешиканад. Ана ҳамин чашмам ба мисоли ҳамин аст. Гӯшам, бародароя, аз назари илми анатомия имрӯз исбот шудагӣ аст, ки агар ҳамин пардаи гӯш кафидагӣ набошад, ҳамон доруе ки дар гӯш мечаконанд, вайам рӯзаро намешиканад. Лекин парда агар шикофта бошад, шикоф шудагӣ бошад, ҳамунҷа дору ба ҳалқ рафтан имкон дорад. Лекин ҳамин ҷамъ дидан дар кор, агар ба шарте ки ҳамон дору миқдоре бошад, ки дигар ба меъдара наравад, ҳамонушам, бародарои азиз, рӯзара намешиканад. Оё гуфтанд бисёре дар ҳамин Рамазон мардум дилшурок мешавад, қай мегем, яъне вақте дилаш мешурад, мегардонад. Агар ҳаминҷа аз пеши худ гардонид, яъне он қадар партофт ки даҳанаш пур шид, ё аз ӯда бештар партофт, аз мисол худша маҷбур накарда бошад, рӯзаш намешиканад. Лекин худша маҷбур кардаву хурдагиша агар пас бигардонад, инҷа рӯзаш мешиканад. Мақсад дар як рӯз рӯза мегирад. Қазо мақсад баъди Рамазон дар як рӯзаш рӯзаш аллакай мешиканад. Хоб, инҷа савол шудааст ки фарзияти рӯзара, яъне кай бар мардуми мусалмон ҳамин рӯза фарз гардид. Фарзияти рӯза аз соли дуюми ҳиҷрат буд. Дуюм соле ки паямбармон Мадина омаданд, яъне баъди 17 ё 18 моҳ мегӯяд, ана ин рӯза бар ҷамии мусалмонҳо фарз шуд. Аввалин рӯзаеро ки мусалмонҳо гирифтанд, бародарони азиз ва гиромӣ, ин ба 26-уми моҳи феврали 624 мелодӣ, ки рӯзи якшанбе мувофиқ меяд, ба ҳамин рост омадагӣ буд, ки ана паямбармон то охири умрш 9 бор рӯза гирифтанд. Яъне ҳамин баъди 9 бор рӯза гирифтан Ҳазрат дигар умршон ба 63 расид ва аз дунё гузаштанд. Ҳамин 9 соли рӯза доштанаш 5 соли ҳамин 29 рӯзӣ гирифтагӣ аст ва 4 соли ҳамира 30 рӯзӣ гирифтагӣ аст. Хоб, саволи дигарда мегзарем. Ана дар ҳамин моҳи Рамазон суол доданд, ки хӯрдани тухм ё акарачка ё калбаса ё ролтон, хоб, ана оё ҳаминҳо мақсад дуруст аст ё нодуруст аст? Албатта дурустанд. Ҳар чизе ки агар ҳалол бошад, ягон боке надорад. Инҳоро хӯрданшон албатта ба албат ҷоиз ва дуруст аст. Ана бисёре аз бародаро мақсад дар бораи ҳамин ролтон мегӯянд ё дар бораи калбасаҳо мегӯянд. Аслан бародарои азиз, он чизе ки гӯем барои мо эътибор дорад, ҳамон таркиботи ҳамонҳо ҳаст. Дар таркиботшон, дар составшон агар ягон чизе аз ҳаром, аз шубҳа чизе набошад, вай мақсад иҷозат аст, ки мо ӯра тановул кунем. Шумо як мисол, мақсад ҳамин бозори гӯштфурӯшӣ мерен, гӯштхарӣ мерен. Дар ҳамон ҷо мақсад мардум дар пешаш гӯштҳои тайёр доранд. Мо чӣ медонем, ки ҳамин гӯштера ки ҳамин инсон мефурӯшад, ҳамин мақсад аз кадом, бо кадом роҳ кушта шудааст? Ё ҳамин гӯшт гӯшти мақсад ҳалол аст, ҳаром аст? Мо намедонем. Мо ҳамон вақт барои мо эътибор аст, ки ҳамон гӯштфурӯш мегӯяд, ки мақсад ман мусалмонам, ё мегӯяд ҳамин гӯште ки ҳаст албатта ҳалол аст. Сухани ҳамон барои мо эътибор аст. Аз ин лиҳоз хӯрдани инҳо ҳам, агар он чизеро ки пештар гуфтум, аз ҳаминҳо агар холӣ бошад, ҳеҷ боке надорад. Як нафаре савол карданд, ки мақсад оё ҳамин ақидаи шиаҳоро мешавад, ки мо дуруст гӯем? Яъне нафарҳое ки пайравӣ аз аҳли ташайюъ мекунанд ё ин ки ақидаи аҳли ташайюъро қабул доранд, оё мешавад, ки мо ҳаминро дуруст гӯем? Албатта бародарони азиз, ин намешавад ва ақидаи аҳли суннати валҷамоа аз ақидаи аҳли ташайюъ гӯем байни замину осмон фарқ дорад. Аз ин лиҳоз ҳеҷ вақт мо бародаро, хоҳарои азиз, тавсияи мо гӯем ин аст, ки ҳеҷ гоҳ аз ин ақида шумо пайравӣ накунед. Ҳеҷ гоҳ агар шумо хоҳед, ки паямбари нозанин аз шумо розӣ бошад, Аллоҳи меҳрубон аз шумо розӣ бошад, ҳамин роҳеро ки мо интихоб кардем, ақидаи аҳли суннати валҷамоа, хоб чи ҳанафӣ бошад, чи моликӣ бошад, чи ҳанбалӣ бошад, чи шофиӣ бошад, хоб инҳо хоҳарову бародарои азиз ҳама ақидае ҳастанд, ки аз Қуръон ва аз ҳадис ҷамъоварӣ шуданд. Зин лиҳоз ман шуморо алалхусус мардуми Тоҷикистона, ки ман ҳар гоҳи сафарҳои берунам доштам, дарунам доштам, доим тавсиям ҳамин аст: аз пайравии мазҳаби имом Абу Ҳанифа ҳеҷ гоҳ ягон ваҷабам берун нашавед. Иншоаллоҳ ҳамин имом Шофиӣ, ҳамин имом Аҳмади Ҳанбал, ҳамин имом Молик, ҳамаи инҳо бародарои азиз ва гиромӣ дӯстдорҳои имом Абу Ҳанифа буданд. Инҳо ҳатто худшона дар илм, дар тақво доим поёнтар аз Абу Ҳанифа нишон медоданд. Зин хотир ман ба хотири он не ки ман таассуб дошта бошам, ба хотири оне ки худи азизову бузургон худ қоиланд, ки мо дар фаҳмишу дар илму дар тақвову дар ҳама ҷиҳат аз Абу Ҳанифа мо поёнтар ҳастем. Ин бузургӣ онҳоро нишон медод. Зин лиҳоз пайравӣ аз ин мазоҳиби чоргона, бародарои азиз, бениҳоят хубтар ва беҳтар ва лозимтару даркортар аст. Ҳеҷ гоҳ аз ин ақида пайравӣ. Ман замонҳои хатиб будум, бародарои азиз, ҳатто дар Кӯлоб, дар ҳамон минбаре ки менишастум, меомадум, гоҳ-гоҳ дар зериш мактубҳо меёфтум. Дар мактуб вақте ки ман аз Абубакру Умару Усмону ва аз Абу Ҳурайра ва аз ино вақте таъриф мекардам, тавсиф мекардам, дар ҳамон коғазҳо дар нисбати ҳамин бузургҳо ҳақоратҳо менавиштам, ки мақсад ман ҳамонро хонаму табиату мақсад хира шавад. Лекин табиати ман хира намешуд, балки ман паноҳ талаб мекардам ва ба мардум мефаҳмондам, ки додарои азиз, ин роҳро интихоб накунед, ки шумо дар роҳи куфру залолат рафтистед. Аз ин лиҳоз ҳатто дар Русия ҳам ки будум, мо бо як аҳли шиа ҳам баҳсу мунозира шидем. Ҳатто дидам, ки дар он ҷа ҳам аз ҳамин тоҷикои мо, оли баъзеҳош дар зиндонанд, аз ҳамин тоҷикои мо рафта дар ҳамон ҷа мардума тарғибу ташвиқи бо шиа кардагиянд. Аз ин лиҳоз аз тоҷикҳо алалхусус бисёр хоҳиш дорам, дар ҳамон мактабҳо, алалхусус мактабҳое ки дар Теҳрону дар Қуму ва дар дигар минтақаҳое ки ҳастанд, ҳатто олиме дорем дар ҳамин Тоҷикистон ҳозир зиндаву ҳаёт аст, ки худаш мегӯяд, ки ман нафарҳоеро дар ҳамон шаҳрҳо ҳамсӯҳбат шудам, ки онҳо гуфтанд, ки мо ака ҳамин ақидаро қабул кардему, лекин Тоҷикистон ки рафтем, ҳамин ақидамона пӯшида нигаҳ медорем. Яъне ира мо ошкор намекунем, ки мо ҳамин хел ақида дорем. Ин олим ба шунидагии ман мега, ман гуфтам, ки ин ақидаро бояд шумо намегирифтен ва ҳатто дар Тоҷикистон ҳам ки бошен, ин ақидаро пӯшида нигаҳ надорен, балки аз ин ақида безор бошен. Шумо ҳамон ақидаи имом Абу Ҳанифаро бигирен. Зин лиҳоз ҳар касе ки дар ин эътиқод ҳаст, ман ҳамчу як бародари мусалмон, ман ҳамчу як фаҳмишу даркеро ки аз Қуръон, аз ҳадис кардам, барои шумо муроҷиатам ҳамин аст, ки дохил нашавед дар ин ақидаву дар ин роҳ, ки шумо фардои қиёмат албатта ба албат пушаймон мешавед. Зеро ин роҳ бисёр роҳи хатарнок аст. Роҳе ҳаст, ки фақат як мазҳабе ҳаст, ки як роҳе ҳаст, ки фақат ҳақорат мекунӣ, фақат бояд ту дар дохили ҳақорат бошӣ. Зин лиҳоз як мазҳаби сохта аст. Ира аслша гирӣ, агар ҳамон Абдуллои ибни Сабаи яҳудӣ гӯем, созгору ташкилкунандаи ана ҳамин ақидаи аҳли ташайюъ ҳастанд. Ман дар ин бобат суханҳои зиёд дорум, вале ин қадар гуфтаниям, ки бародаро ва хоҳарои азиз, ҳеҷ гоҳ фарзандоро аҳамияте, ки ин роҳро қабул надошта бошанд. Дигар муроҷиат ман ба дигар мардуме, ки мисол худошона ваҳобӣ мегӯянд, ё салафӣ мегӯянд, ё тарғибӣ мегӯянд, ё ташвиқӣ мегӯянд, ё мақсад ихвонӣ мегӯянд, ё ҳар чизе ки мегӯянд, бародарои азиз ва гиромӣ, ҳадафи шумо агар Аллоҳро шинохтан бошад, ҳадафи шумо агар пайравӣ аз суннати паямбар бошад, ҳадафи шумо агар мусалмон зистан бошад, иншоаллоҳ аз ҳамин роҳи мазҳаби Абу Ҳанифа ба ҳамаи ҳамин хубиҳо мо ва шумо мерасем. Аллоҳи меҳрубон шуморо тавфиқ диҳад, зеро ки ман дар ин бобат таъкид иншоаллоҳ фикр мекунам, ки ҳаминаш барои шумо кифоят мекунад. Инҷа да боз чандин суолҳои дигарам ана барои мо омадааст, лекин мехоҳам боз иншоаллоҳ барои шумо дар ҳафтаҳои оянда, яъне иродам ҳамин аст, ки боз дар ҳамин ҷумъае ки дар пеш омада истодааст, ҳамин соати 9 бо вақти Душанбе боқимонда суолҳои шуморо ман ҷавоб гӯям ва боз суолҳое ки то ин замон ба ман мерасад, иншоаллоҳ барои инҳошам барои шумо ҷавоб мегардонам. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ва имрӯз бисёри хоҳарову бародаро, модарое ки аз ин Тоҷикистонанд, ман да занг мезананд, мегӯянд, ки дар ҳаққи фарзандомон дуо кун, ки дар ғарибияну мардум мақсад дар як ҳолати бисёр тарсанд, ки мабодои фарзандошон мубталои ин беморӣ нашаванд. Худои меҳрубон, мо дуо мекунем, ки Аллоҳи меҳрубон тамоми ин фарзандои моро, тамоми мардуми моро дар ҳифзу амонаш нигаҳбон бошад. Аз ин дардҳо Худо наҷотшон диҳад. Бозам таъкид мекунам, бародарое ки алалхусус дар ин моҳи муборак Шумо бародаротонро дастгирӣ мекунед, аз молҳои закоттон онҳоро таъмин мекунед. Худо боз ҳам молҳотонро зиёд гардонад, боз ҳам дар паноҳи раҳмати исматаш нигаҳбонтон бошад. Ва ҳамчунон шумо ҳам дуо кунед, ки Худои меҳрубон ин Тоҷикистони азизи моро ҳам, ки чӣ қадар бовар кунед зебогиҳо, чӣ қадар иншоаллоҳ хубиҳо рӯз ба рӯз дар ин мулки мо зиёд шидистай, Худованд боз ҳам аз инда зиёд гардонаву ин раҳбари морову ин нафарҳое ки дар ободии ин давлат, дар пешравии ин давлат, барои беҳбуди ин мардум хеле хеле бовар кунед чораҷӯиҳо мекунанд, то ки ин мардум аз ҳамин мушкилот бошад, сахтӣ бошад, халос шаванд. Худованд ҳамеша дар паноҳи раҳмати исматаш нигаҳбоншон бошад. Худованд ҳамеша ин мулки моро ҳамин ҳозир оромию тинҷие, ки беҳтарини неъмат аст, ки моро фаро гирифтааст, ки озодона бародарони азиз дар хонаҳои якдигар мерем, мешинем, суҳбатҳомонро мекунем, ҳамчунон мақсад дар берунҳо озод мегардем. Шукри Аллоҳи меҳрубонро мекунем, ки Худо ин неъматша дар мо барқарору бардавом нигаҳ дорад ва Худои меҳрубон имонҳомонро комил кунад, муҳаббату ихлосҳомонро ба дини Худо боз зиёд кунад ва ин тавфиқи моҳи муборака рӯза доштанша бар якояки мо шумо насиб гардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.